ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зиндаву сарбаланду хонобод бошед. даромади ҳатман лайкҳоро бизанед ва дар канал подписатсия кунед. мегузарем ба якумин хонаи фурӯшиам. дӯстон, дар навори имрӯза хонаи фурӯши ҳастад, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар кӯчаи Гулханӣ. хулос дӯстони азиз, бародармон аввал яъне ки заминша камера кардагиай, баъдан даруни хона камера кардагиай. инами хонаи зад фурӯхта мешавад. 3 дар хона ҳастад дӯстон, дар 2 сотиқ замин сохта шудагиай. инаи хонаҳое ки дидест, мисол коробкаан, криша надорад. 6 таи хона, 6 дар хонаи дигар, яъне ки ошхона ҳастад дӯстон. дар инҷа мисол метавонед ки ҳезумхона кунед, ошхона, ҳам хеле чизора бикунед мешавад. хоб дӯстони азиз, 6 дар хона, нархи хонара 290 000 сомонӣ мегӯяд. инами хона фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ. дар наздикаш мактабу магазин ҳам хеле чизо ҳастад. гирду атрофаш маҳкам, обу свен мушкилӣ нест. 3 дар хона, инами хонаи зад фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, 290 000 сомониш мегӯяд, боз арзон мешавад. дар рақамҳои +7 901 717 82 53 хад метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо Насим Теҷа ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, яъне ки дар ҷайҳун, дар тарафҳои коммунизм мебошад. дорои 3 дар хона ҳастад ширинад ва дар 2 сотиқ замин сохта шудааст. хулас ҳозир мерем ба пеши хонара, мисол мебинем, тамошо мекунем ва гуфтагар дӯстони азиз ки дар ҳамин нархе ки ҳамин хонара фурӯхтесем, боз як тои дигар магазин дар дохилиш ҳастад. магазин яъне ки хонара мехарӣ, ҷои кор дорад ширинад. ин авоз медорем, даруни магазин тамошо мекунем. документҳои магазиншан, документҳои хонашан ҳамаш 100% ҳастанд. инами мағозана дар якҷоягӣ фурӯхта мешавад. сарошна нигоҳ кунед дӯстони азиз, не ки бороша адел инсон мекунад. ҳами дӯстони азиз, ҳам магазина мисол холӣ ҳисобаш мекунанд. оби свет ҳам паста, яъне ҳастай, мушкилӣ нестай. гуфтага 1 километр аз шохроҳи Душанбе ва Қурған дур ҳастем. нигоҳ кунед дӯстони азиз, хонара анакунун тамошо кунед. хона гирду атрофаш маҳкам, ремонтҳои замонавӣ кардагӣ. ина бисмиллоҳ карда медорем. 3 дар хона ва дар 2 сотиқ замин сохта шудагиай. нархи ҳамин хона 230 000 сомониш мегӯяд, боз муомилаи хубам дорад. марҳамат дӯстони азиз, дар рақамҳои 901 46 77 44 ва рақамҳои яъне ки дата рақами ватсап мондагиай, метавонед муроҷиат кунед. оиди ҳамин хона дӯстони азиз, ҳатман дар комментария бинависед. мисол дар нархаш арзанда ҳаста ё ин ки не, ҳатман дар комментария бинависед. мо комментарияи шуморо ҳамаша хонда атфед метиҳем. 230 таш мегӯяд, бо арзон мешавад. дӯстони азиз, анакунун ин эълона гӯш кунед. гуфтагие ки ассалому алайкум, ба як бордара яъне ки хона дар корай аз тарафи аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз тарафҳои Лоҳур Якачинор. 3 дар хона бошад, масоҳати заминаш 3 сотиқ замин ҳам бошад мешавад. ҳамин акамон срочно мехара то 200 000 сомона.
яъне ки дӯстони азиз, якамон аз ноҳияи рӯдакӣ аз тарафҳои Лоҳур ва Якачинор аз шаҳри Бохтар ҳам бошад мешавад то 200,000 сомона харидорӣ карда метавонам гуфтагиай. хоб пулаш тайёр аст дӯстони азиз. 3 дар хона, 3 сотиқ замин, кадоме ки доштагӣ бошад дар рақамҳои 950 520 49 42 95 қадар метавонед занг бизанед. кадомое ки хона доштагӣ бошад дӯстони азиз, ҳатман ҳам яккадам муроҷиат кунед. инак мегузарем ба ва дӯстони азиз, эълони дигариамон хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ки бисёротон медонед ки Абдураҳмони Ҷомӣ киҷоай. Пешина номаш Кӯйбеш буд. Кӯчаи Пахтакор, яъне ки қишлоқи Пахтакор, 4 хона дӯстони азиз, фундаментиш рехтагиай. нигоҳ кунед, падвал дорад, 4 хона падвал дорад ва масоҳати замин 12 сотиқ замин. дӯстони азиз, инаиҷа боз 3 дар хонаи дигар временка дорад ширӯйнар. дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, кӯчаи Пахтакор 12 сотиқ замин дорад. инаё дӯстони азиз, хонаҳои временка, 3 дар хонаи временка дорад, баня ва алохона ҳам дорад. документош ҳамаш 100% ҳастанд ширӯйнар. оғилхона ҳам дорад, оғилхонаи деэтажа. хоб нархи хонара 300,000 сомониш мега. документош 100% ҳастанд. дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад. ангур хулоса ҳам хеле зиёд дорад. хай дар навор дидестен ширӯйнар. бо диққат тамошо кунен, наворда лайк монен. боз гуфтагие ки муомила ҳам дорад. аз 300,000 сомонӣ савдо мешавад. савдо дар назди хона. дар рақамҳои +7 996 121 90 51 қадар рақамҳои расистки ва рақамҳои ватсапшон метавонед муроҷиат кунед ва рақамҳои 934 77 94 44 қадар, яъне ки номерҳои чигапшон қадар метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ранги ҳами якамон инам хел навори хушрӯш карда, телефона баракӣ биқабед, камераш кунед, роӣ кунед. иншоалло ки дар 4 YouTube канал реклама карда дар ҳамин 2-3 рӯза фурӯхта медиҳем. ҳазор раҳмат калом барои дастгирии беҳтаринтон. эълони дигариамон хонаи фурӯшӣ ҳастад дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар маҳаллаи Боғпарвар. дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, ина марҳамат ширӯйнар. дарони хонара тамошо кунед, чӣ хел ремонтҳои хуб кардагиай. 3 дар хона ҳастай ва масоҳати заминаш 5 сотиқ заминай. сорошна нархша 480,000 сомониш мега. гирду атрофаш маҳкам, дарвоза ҳам часпондагӣ ҳастай. нархша гуфтем 480,000 сомониш. боз камтараки дигар савдо мешавад. дар рақамҳои 904 50 99 99 қадар метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо салом расонед. ва дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар 4 Совхоз мебошад. ин ҳами хона дар ҳол бояд фурӯхта шавад. 5 дар хона мебошад. дӯстони азиз, масоҳати заминаш 13 сотиқ заминай. хона падвал дорад. нархи ҳами хонара 330,000 сомониш мега. хоб дӯстони азиз, касоне ки аз ноҳияи Ёвон хонахар бошед, дар рақамҳои 900 02 70 60 қадар метавонед муроҷиат кунед. ватсап барои реклама дар экранои шумо мондагай, метавонед занг бизанед. иншоалло ки хонаҳои шуморо реклама карда фурӯхта медиҳем. дӯстони азиз, ман фикр мекунам ки навори имрӯза навори беҳтарин хонаҳои арзон шудагиай. инак эълони навбатиён хонаи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, дар яъне ки гузаргоҳи як кӯчаи Шукоҳӣ гуфтагиай, хулоса ҳамон тарафҳо. хоб 4 дар хона мебошад, дар 4 сотиқ замин сохта шудагиай. ҳавлӣ иборат аз 2 ошёна. як хона бо калидор дар якум ошёна, боз дар дуюм ошёна ҳам ҳамин хел. боз ду хонаи дигар бо кухняш дар якум ошёнаи дигар бо падвалаш. маълумоти пурра бо телефон. нархиш 480,000 сомониш мега. марҳамат дӯстон, занг бизанед. ва дӯстони азиз, эълони дигариамон хонаи фурӯшӣ ҳастад қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар маҳаллаи Уртабуз, ҷамоати Шарора мебошад. 5 дар хона ҳастад ширӯйнар. 5 дар хона калидори калон дорад ва дар 7 сотиқ замин сохта шудагиай. нархи хонара 350,000 сомониш мега.
дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Ҳисор хонахар бошед, марҳамат, дар рақамҳои 901 31 06 80 қадим метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо Арзон Теҷаки салом расонед. ва дӯстони азиз, агар ба шумо аз куҷое ки хона дар кор бошад подписатсия кунед, дар комментария бинависед, ҳаракат мекунем ба шуморо кофта пешкаши мо мегардонем. Зиндаву сарбаланду хонобод бошед. ҳазор раҳмат калом барои дастгиритон. ва дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, дар маҳаллаи Дарёобод қарор дорад. хоб дар хона аст дӯстони азиз, ва масоҳати заминаш 3 сотиқ заминай. оби света мушкиле нест, аз 4 тараф забор бо дарвозааш, яъне ки часпондагӣ тайёрай. аз тарафи корвон каничкаи маршрути паҳн мебошад. нархша 280 000 сомониш мега. нархаш гуфтагиай боз арзон мешавад. дар рақамҳои рӯи экрана метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар повороти фабрика, яъне ки дар тарафҳои Истиқлол 4 гуфтагиай. хона 2 хона дорад шерунар, гирду атрофаш маҳкам 2 сотиқ замин. дар 2 сотиқ замин сохта шудагиай. нархи хонара 300 000 сомониш мега. дар рақамҳои 552 55 5205 қадим метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, дигари эълони мо сарошна хонаи фурӯшӣ воқеъ дар ноҳияи Кушониён, дар деҳаи Янгиюл, яъне ки Янгиюл 2 заминои навда қарор дорад. хона аз 3 ҳуҷра иборат ва 3 та такхона дорад, яъне ки подвал ва 9 сотиқ замин мебошад. бо муомила дорад. нархаш 9 сотиқ замин, 3 дар хона. нархи хонара 420 000 сомониш мега. хоб ай хонаи мо то бозори Фаровон тақрибан 6.5 километр дур мебошад. илтимос харидори аниқ занг бизанед, боз арзон мешавад. нархи хонара 420 000 сомониш мега. дар рақамҳои 901 02 79 74 қадим метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хонаи арзон кофти савоши ҳатман дар канали Арзон Теҷаки подписатсия кунед. ина марҳамат шеридар хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар кӯчаи Дарёобод. ҳавли 1 сотиқ заминай, 2 дархона, калидор, ошхона, баня, ҳоҷатхона, ҳамаи шароитош қоидавия. тарафи центр гуфтага Ленинград, кӯчаи Дарёобод. нархша 155 000 сомониш мега. марҳамат шеридар успед кунед. бо гуфтагия ки аз 155 та арзон мешавад. рақамҳои дастӣ мондагӣ метавонед дар рақамҳои дастишқадӣ занг бизанед. ва дӯстони азиз, касоне ки дар комментария менависанд ки Насим Теҷа илтимос аз ноҳияи Хуросон ба навор бигӣ хонаи арзон, ина марҳамат шеринар хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хуросон, дар тарафҳои Раисвед. хулоса рафтагӣ нест мав тарафҳо. одамои аз ноҳияи Хуросон медонанд ки ин тарафҳо киҷоай. 3 дар хона мебошад ва дар 8 сотиқ замин сохта шудагиай. нархи хонара 165 000 сомониш мега. хона барои зиндагӣ кардан ҷойи хубай ва зиндагӣ карда мешавад. дар рақамҳои охириш 13 қадим метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Вахш, дар тарафҳои Кируфи 4, яъне ки деҳаи Ҳосилобод. хона бо ҳама шароитош фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошед, иншоалло ки боз арзон мешавад. 4 дар хона, 4 дар хонаи ремонтҳои замонавӣ. дар 6 сотиқ замин сохта шудагиай. гуфтагиай дӯстон ки харидори аниқ бошӣ занг занед ё ин ки дар WhatsApp бинависед. боз муомила дорад дар назди роҳи Калон.
мактаб 100 метр поёнтар ҷойгирӣ мебошад. гирду атрофи хона маҳкам. дар ноҳияи вахш гуфтем дар килофи 4 деҳаи ҳосилобод. нархи хонара 420 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, боз камтараки дига савдо мешавад дар рақамҳои 001 55 95 99. ҳам рақами ватсап, ҳам рақами дастгир метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. шербачаҳо ба хотири меҳнатҳои мо ҳатман лайкҳоро бизанед. нигоҳ кунед ки мо барои шумо ба хотири шумо навора 20 дақиқа кардагием ки хонаҳои арзон аз ҳар минтақаи Тоҷикистон баҳри шумо пешкаш кардесем. ба хотири меҳнатҳои мо ҳатман лайкҳоро бизанед, дар канали мо подписатсия кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара. хулоса деҳаша маълум кардагӣ нест. ба касоне ки дар кортон бошад метавонед занг бизанед, маълумоти аниқтарашонро аз худашон пурсон шавед. ноҳияи Данғара 3 дар хона мебошад. шерунар гирду атрофаш маҳкам ва дар 10 сотиқ замин сохта шудагиай. нархи хонара 160 000 сомониш мегӯяд. дар рақамҳои 885 17 14 14 қадим метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, касоне ки аз ноҳияи шаҳри нав хонаи замонавӣ кофтеста бошанд, ина марҳама шерунар бо нархи дастрас. деэтажа дар ноҳияи шаҳри нав гуфтага ки деэтажа дом яъне ки дар райони шаҳри нав аст. медоред фақат зиндагӣ мекунӣ. кӯчаи Боғистон 200 метр то банистаи марказӣ, 150 метр то парки Сомонӣ. якум этаж зал, спални гарнитур, спални дора хулоса кухни душевой. дар дуюм этажаш спални аста, хонаи детский, меҳмонхона. хоб подвал дорад дӯстони азиз. дуюм этаж утеплит кардагиай, гипсакардон задагиай. савол бошад занг бизанед. нархша 495 000 сомониш мега. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Бохтар хонахар бошед, ина марҳамат дар шаҳри Бохтар савхози Фаизалӣ Саидов. ҳавлии 6 хонага дар савхози Фаизалӣ Саидов шӯъбаи Д деҳаи Дӯстӣ воқеъ гардида бо иншоотҳои ёрирасон ва магазин кӯҳнаи ҷамъиятӣ. хулоса магазин дорад, масҷид дорад дар наздикиш, 6 дар хона, масоҳати заминаш 8 сотиқ замина. нархи хонара 369 000 сомониш мегӯяд. фавран фурӯхта мешавад ё ба квартира иваз карда мешавад. марҳамат дӯстон, дар рақамҳои экранда метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи вахш, яъне ки дар шаҳри Бохтар дар ноҳияи вахш тарафҳои килофи 1. иқа пеш дар килофи 4 реклама кардем, ҳозир килофи 1. дар 4 дар хона дошта дар 6 сотиқ замин сохтагиай. дӯстони азиз, нархи хонара 305 000 сомониш мегӯяд. касоне ки аз шаҳри Бохтар хонахар бошед, шерунар, ина марҳамат дӯстони азиз, метавонед занг бизанед ва маълумоти пора аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. рақамҳо барои тамос 38 66 76 75 49 қадим метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, дар навори имрӯза ин охирон эълон аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе хонаи деэтажа дар тарафҳои 9 километр бо подвалаш сохтагиай, яъне ки 4 дар хона аст. дӯстони азиз, масоҳати заминаш 9 сотиқ заминай. хонаи деэтажа гирду атрофаш маҳкам, ремонтҳои соз, медоред зиндагӣ мекунӣ. нархи хонара 400 000 сомониш мегӯяд.
دوستان عزیز، من فکر میکنم که با نرخش ارزنده هست. در رقم های 501 89 45 67 خالی میتونید زنگ بزنید. شهر بچه‌ها نواری ما با آخر هستید. هزار آمدی کلام برای دستگیران اپا و خواهر شمودن باقی سربلند و خانواده باشد. خداوند نگهبان باشد. خیر تا نورهای آینده زنده و سربلند باشید.